Имрӯз 4 октябр аст ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Ман Шалои Гулхоҷа то 15 дақиқа дигар дар хидмататон хоҳам буд. Нахуст муруре мекунем ба сархати мавзӯъҳои рӯз. Аз имлои забони тоҷикӣ то сатҳи саводнокии мардум дар рӯзи забон Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли зиёи Тоҷикистон мулоқот кард ва дастур дод, ки то соли нав қоидаҳои нави имлои забони тоҷикӣ таҳия шавад. Дил мекашад, по меравад. Омӯзгорони тоҷик мегӯянд, ҳарчанд маоши кам мегиранд, вале касбашонро дӯст медоранд. Боз ҳамин меҳр муҳаббати ҳамин шогирдо мекашад маро ба ҳамин дарвоза, ба ҳамин ба ҷои муқаддас гӯям. Ва мошини ман барои бусобусӣ нест. Худсарӣ ва ё кодекси ахлоқи таксиронҳои тоҷик дар роҳҳои Душанбе. Баъд ман када мошина фуромадаму гуфтам, ки коре ки ту кардеси, дуруст нест, марда. Имрӯз раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи забон дар кохи Борбад бо аҳли зиё мулоқот кард. Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ дар мавриди олудагии забон ба ҳангоми гуфтору навиштор ишора намуда, ниҳодҳои илмиро муваззаф кардааст, ки дар пайи ислоҳи забон бошанд. Барои таҳияи қоидаҳои нави имлои забони тоҷикӣ 3 моҳ фурсат дода шуд. Ҳамчунин дар ин нишаст пешниҳод шудааст, ки номи аслии маҳаллу мавзеъҳое, ки бо сабабҳои гуногун тағйир ёфтааст, дубора барқарор гардад. Баъди анҷоми мулоқот Зарангези Наврӯзшо ва Шодмони Ятим вокуниши ширкатдоронро сабт карданд. Дар рӯзи забон дар Тоҷикистон аз бесарусомонӣ ва духурагиҳои ҷиддӣ дар имлои забони тоҷикӣ нигаронӣ шуд. Раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқоти худ ба муносибати ин рӯз дар ҳузури забоншиносону аҳли зиё аз мушкилот дар қоидаи имлои забони тоҷикӣ интиқод кард. Вай гуфт, возеҳу рӯшан набудани бандҳои қоидаи имло ва баҳсу мунозираҳо атрофи он ба сатҳи саводнокии мардум, ба вижа ҷавонон, таъсири манфӣ расонидааст. Дар атрофи имлои забони тоҷикӣ баҳсу мунозира бисёр шуд, чунки ҳамин ду маротиба, як маротиба солҳои сиюм, бори дигар боз баргаштем дар соли 11-ум. Бо вуҷуди ин баъзе чизҳо қобили қабул нест, бояд имло як таҷдиди назар шавад. Анаку ҳамин калимаи суҳбат ё муҳтарама, ман чӣ хел суҳбат гӯям, чӣ хел мӯътабар гӯям? Президент Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати рӯзи забон дар кохи Борбад таъкид кард, ки қоидаи имлои забони тоҷикӣ танҳо барои олимону донишмандон нест. Дар ҳақиқат, мо имрӯз ба кадом мактабе равем, бо омӯзгорон суҳбат кунем, дар навбати аввал ҳамин проблемаи имлоро мебардоранд. Душворам ҳастай, бисёр ба саргумӣ, ба роҳгумӣ оварда мерасонад. Дар ин мулоқот ба тамоми сохторҳои масъули кишвар, аз ҷумла Кумитаи забон ва истилоҳот, дастур дода шуд, ки то моҳи январи соли 2020 қоидаҳои нави имлои забони тоҷикиро таҳия кунанд. Бениҳоят хараҷу мараҷ бисёр аст дар инҷо, хусусан дар имлои мо, хусусан дар гӯиши мо истифода кардани калимаҳо ба таври нодуруст, ғалат хеле зиёд аст. Дар мо калкаҳои аз забони дигар, аз забонҳои дигар омада хеле зиёд аст. Имлои забони тоҷикӣ дар даврони истиқлолият ду бор таҳрир хӯрдааст. Охирин қоидаи имло соли 2011 аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон тасдиқ шуд. Забоншиносон мегӯянд, дар таҳияи он назари мардум ба инобат гирифта нашуд ва таҳқиқоте ҳам анҷом наёфта буд. Ин бор, ба таъкиди онҳо, бояд пешниҳодҳои мардум ҳам қабул ва баррасӣ шаванд. Дар мулоқот бо забоншиносон раиси ҷумҳур ҳамчунин аз саҳлангории ниҳодҳои илмӣ, таҳия нашудани энсиклопедияи забони тоҷикӣ ва иҷро нашудани бандҳои барномаи рушди забони давлатӣ нигаронӣ кард. Дастури президент барои ислоҳи қоидаи имлои забони тоҷикӣ дар ҳолест, ки бархе аз забоншиносон мегӯянд, таҷдиди пайвастаи ин қоида ба манфиати кор нест. Боз чизи дигар ҳамин, ки ба масъалаи имло зуд зуд даст задан лозим нест. Мардум ба як чиз одат мекунад, ёд мегирад ва боз аз хотир бароварда ин пешниҳоди нави имлоро бояд аз худ кунад. Баҳсҳо атрофи имлои забон дар Тоҷикистон солҳост идома дорад. Дар шаклҳои гуногун истифода шудани ибораву вожаҳо дар матбуот яке аз омилҳои аслии сар задани ин баҳсҳо гуфта мешавад. Ҳар сол дар аввалин ҳафтаи моҳи октябр дар Тоҷикистон рӯзи муаллимонро ҷашн мегиранд. Тавре ба мушоҳида мерасад, мақоми иҷтимоӣ ва мартабаи омӯзгор мисли пештара нест. Сари ҳар чанд вақт хабарҳое нашр мешаванд, ки шаъни омӯзгоронро доғдор мекунанд. Аммо бо ин вуҷуд ҳанӯз ҳам аксари кулли муаллимон сарфи назар аз маоши ночиз ба хотири меҳру муҳаббате, ки нисбат ба тарбияи ҷавонон доранд, дар ҳамин касб фаъолияташонро идома медиҳанд. Ҳамкорони мо дар бораи яке аз чунин омӯзгорон нақл мекунанд. Кори ман ба ҳамин ба итмом нарасид. Анакнун ман барои паго боз тайёрӣ мебинам. Мана ин шогирдо дафтарошонро тафтиш мекунем, баҳо мегузорем. Бо собиқаи 24-солаи корӣ София Ҳайдарбекова ҳанӯз ҳам дар ҷустуҷӯи роҳҳои нави ҷалби хонанда ба дарс аст. Мегӯяд, имрӯз кор бо хонандаву волидони онҳо осон нест ва заҳмати хеле зиёд талаб мекунад. Шавқу ҳаваси масалан шогирдон ба дарсхонӣ нест, бештар ва ё ба ҳамин компютеру ба телефону шавқашон бештар ба ҳамин. София Ҳайдарбекова 12 сола боз дар мактаби рақами 31 Душанбе омӯзгори синфҳои ибтидоист. Дар синфҳои боло боз каму беш омӯзгорон азоб мекашанд, барои ин ки ҳастанд шогирдоне, ки кам муносибати хуб намекунанд, писанд намекунанд, гӯема мешавад. Замоне ки ӯ ин касбро интихоб кард, муаллими пешаи пуршараф буд. Ҳоло арзишҳо тағйир ёфтаанд. Падарам мехост, ки ман табиб шавам, вале ман омӯзгор шуданро мехостам ва омӯзгор шудам. Вақте ки ман масалан ягон пушаймонӣ мекашам, баъд мерам мегӯям, ки тамом, ман дигар омӯзгорӣ намекунам. Боз ҳамин меҳр муҳаббати ҳамин шогирдо мекашад маро ба ҳамин дарвоза, ба ҳамин ба ҷои муқаддас гӯям. Аммо гоҳо вақте беэҳтиромии хонандаву атрофиён ва бадгӯиҳо нисбати омӯзгорро мебинаду мешунавад, эҳсоси нороҳатӣ мекунад. Омӯзгоре ки асил аст, омӯзгоре ки касбашро дӯст медорад, вай ба мушкилиҳо, ба маҳоши пастам нигоҳ накарда, ҳамун меҳнату заҳмату машаққати худашро бо ҳамун меҳнату заҳмату машаққати худ вай ҳеҷ вақт касби омӯзгоришро намепартояд. София Ҳайдарбекова, ки модари ду фарзанд аст ва зиндагиашро бо пули омӯзгорӣ пеш мебарад, дар бораи мушкилоти худ кам суҳбат мекунад. Мегӯяд, тӯли 10 сол аст дар иҷора зиндагӣ дорад. Аз дар як моҳ ҳамин маошамон ҳеҷ басанда нест, масалан нест. Барои рӯзгор ин кам аст, масалан барои ин ки фарзанд талаб мекунад, барои ӯ ашёи мактабӣ тайёр кардан дар кор, омода намудан дар кор аст. Хайр, барои рӯзгор, хӯроку маоши ман барои бахши сару либос кӯдакҳо ва хӯрока сарф мекунем ва маоши шавҳарамро пасандоз карда истодаем. Дар ростои иди омӯзгорон аз ӯ пурсидем, ки барои худаш чӣ орзу дорад. Мехоҳам, ки соҳиби хона шавам. Ариза навиштем ба мири шаҳр, боз ба маорифи ноҳия ариза навиштем. Хай, ҳоли аризаҳомон беҷавоб мондианд. Кадом сол мешавад, хай, худо хоҳад, ба умедем, дунё ба умед аст. Ҳамон гуна ки дар гузориши ҳамкорони мо ишора шуд, теъдоде аз насли наврас ба дарсхонӣ таваҷҷӯҳи камтар доранд ва тарбияву одоби онҳо низ ба мисли чанд даҳсоли пеш нест. Аммо дар айни замон дар ҳамсоя кишвари Тоҷикистон, Афғонистони ҷангзада, кӯдакон на ин ки доштани мактабҳои барҳаво, балки ҳадди ақал як рӯзи ороминро орзу мекунанд. Танҳо дар 4 соли охир садҳо кӯдаки афғон қурбони низоъҳои мусаллаҳона шуданд. Ҳамлаҳои интиҳорӣ ва гуруснагиву қашоқии зиндагии ҳазорҳо тифли дигарро зери хатар қарор додааст. Хиромон Бақозода мавзӯъро идома медиҳад. Як гузориши Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, ки бадшавии вазъи амниятӣ дар Афғонистон дар давоми тахминан 4 соли охир боиси рух додани 14 ҳазор ҳодисаи нақзи шадиди ҳуқуқи кӯдакон шудааст, ки инчунин бо марги 3,5 ҳазор тифл анҷомидааст. Антонио Гутерреш, дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, мизони ташвишовари нақзи ҳуқуқи кӯдакон дар Афғонистонро аз ҳама ҷониб маҳкум кард ва гуфт, кӯдакон паёмадҳои низоъҳои мусаллаҳонаро дар тани худ эҳсос мекунанд. Дар фурсати таҳқиқшуда инчунин 9 ҳазор кӯдак маҷрӯҳ шудааст, мегӯяд ин гузориш. Яке аз масоили мавриди нигаронии ҷиддӣ, ба гуфтаи Гутерреш, ин аст, ки Солҳои 2015 то 2018 аз се як ҳиссаи афроди кушташуда дар Афғонистонро кӯдакон ташкил доданд. Ин нишондод дар қиёс бо солҳои аз ин пеш 82% бештар будааст, гуфт ӯ. Бармегардем ба Тоҷикистон. Баъзе ронандаҳои таксиҳо дар Душанбе барои ба гуфти онҳо ҷилавгирӣ аз рафторҳои ғайриахлоқӣ дар дохили мошинҳояшон ба қавли қонуни навро ҷорӣ карданд. Онҳо мегӯянд, гоҳо шоҳиди суҳбат ва рафторҳои маҳрамонаи муштариҳояшон мешаванд, ки барояшон хушоянд нест. Ин амалҳо таксиронҳои муҳофизакорро ба насби огоҳинома водор намуд. Аммо сокиноне низ ҳастанд, ки аз ин худсарии ронандагон норозигӣ мекунанд. Тафсилотро дар гузориши Сарвинози Рӯҳулло ва Амриддин Олимов мебинем. Бусуканор ва муносибатҳои маҳрамона дар дохили таксӣ манъ аст. Ин огоҳиҳо дар таксиҳои Душанбе маъмул мешаванд. Ин тасмимро худи ронандаҳо гирифтаанд. Муҳаммад 2 соли охир таксӣ меронад. Чанд моҳи пеш баъди як ҳодисаи ба гуфтаи худаш ғайриахлоқӣ дар дохили мошинаш ин огоҳиро насб кард. Як бор зану мард шиштан, ҳамонҷо мошин рост рафтестай. Вақте ки рафтестай, мошин ҷумидестай. Мебинам, ки занак дар қафои истодагиу нак нак гуфтестай, бу мардак вай кидестай шуда, часпидестай. Баъд ман кардаму гуфтамша, ки ака, и корта накун, майли гуфтаку, бо дальше бо рафтестем, рафтестем. Мебинам, ки ҳамон духтарака хоб кадай, духтар плюс-минус ягон синфи нӯҳай. А ин мардак сину солаи ман да як 26 сола, 27 сола. Баъд ман кардам мошина фуромадаму гуфтамша, ки коре ки ту кардеси дуруст нест, мардаки беномуси кора. Муҳаммад ягона ронандае нест, ки чунин огоҳиҳоро дар дохили мошинаш насб кардааст. Ҳоло ин раванд бештар маъмул мешавад. Ай пишти ҳамин наклейкаи мо постоянно мо гап мешунавем. Якумш, рейтингмон паст мешава, постоянно жалоб мекунанд, туҳматам мекунанд. Чунин тасмими ронандаҳои таксиро бархе меписанданд ва ба ин назаранд, ки ҷои муносибатҳои маҳрамона дигар ҷост. Чо қадар хонаат мегирӣ, ҷое ҳастай, ки озодӣ. Такси хая ки ҷои шиштану рафтану ягон кор табуд карданай. Аслан мегӯянд демократия, не ки тоҷик дар ин намезеба, ба фикри ман. Вале онҳое, ки мухолифи ин огоҳиҳо дар дохили таксӣ ҳастанд, мегӯянд, масоили ахлоқии мусофир дар дохили таксиро бояд бештар худи онҳо танзим кунанд, на ронанда. Ин то ҷои халал дар ҳарими ҳуқуқии онҳост. Ба фикри ман, ки ман карда намешавад. Чӣ хеле мисол вай дига хел шавҳарата, мисол вай меҳрубониша, мисол яке вай мекунад. Ин номумкин аст, ки ин мисол ино манъ кунанд. Мисол то ба он дараҷае нест, ки мисол аз ҳадди имкон берун бурояну мисол мисол даста мисол қабидан вай қабидан ҳеҷ вае надорад мисол. Нигаронии мусофирони норозӣ аз қоидаи нави бархе ронандаҳо дар ҳолест, ки ба таъкиди масъулини иттифоқи истеъмолгарон, танзими дохили таксӣ аз сӯи ронанда ҳеҷ поймолкунии ҳуқуқи мусофирон нест. Эраҷ ҳарчанд дар дохили мошинаш чунин огоҳӣ насб накардааст, аммо мегӯяд, ҳама гуна муносибатҳои маҳрамона ва ғайриахлоқии мусофирон дар дохили таксӣ беэҳтиромӣ нисбат ба ронанда аст. Мақсади ҳамон мизоҷ ва ман бояд соғ саломат то ҷояша бирасонам, кор дигар дар мошини ман ҳатто мондани магнитофон ё баланд кардана бояд ай ман иҷозат пурса. Менталитети тоҷикӣ дам хеле, ки бояд шарм доранд. Мисол, дар давлатҳои ғарб бошад, дигар гап, дар мо хеле дида намешавад. Солҳои ахир қишри муҳофизакори ҷомеаи Тоҷикистон бузургтар шудааст. Мардум бусу канори ҷуфтҳоро дар кӯчаи дохили мусофирбар хуш надоранд ва инро айб медонанд. Ва Бонки миллии Тоҷикистон рӯзи 3 октябр тасмими худро дар бораи ташкили системаи миллии интиқоли пул шарҳ дод, вале мушаххас нагуфт, ки он кай фаъол хоҳад шуд. Бори аввал дар бораи нияти Тоҷикистон дар мавриди таъсиси маркази ягонаи интиқоли пул расонаҳои Русия, аз ҷумла нашрияи Коммерсанти чопи Москав, моҳи августи имсол хабар доданд. Фурсате, ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Ахбори тозаро то нашри барномаи навбатӣ аз вебсайти Радиои Озодӣ пайдо ва мутолиа кунед. Гузоришҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб дастрас хоҳад буд. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамоно дар хидмати шумо, бинандагони азиз, қарор доранд. Ман шуморо дар ҳафтаи нав мунтазир мемонам. То мулоқоти навбатӣ, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.